Вақте ки мо сарҷамъ ҳастем, муттаҳид ҳастем, бузургии мо аз ҳамон ракетҳои ҳастаӣ бузургтар аст. Дар дунё ягон кори нашуданӣ нест. Вақте шахс, вақте инсон завқ дорад ба зиндагӣ, бовар дорад ба оянда дурахшони ватанаш, барои оянда дурахшони фарзандонаш. Барои ҳамин нанг номус кардем мо, бунёд кардем, сохтем мо дар кор. Боз мегӯям, кори нашуданӣ нест дар дунё, ки инсон аз уҳдаи он барнаояд. Ин вазминҳо ҳам пас сар мешавад. Чӣ қадар душвориҳои сангин буданд, ин ҳам мегузарад. Мегузарад. Ба рӯзҳои нек ҳам мерасем. Боз ҳам нек ҳам мерасем.